дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. интиқоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз рушди ноустувори саноат дар вилояти хатлон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. раиси шаҳри душанбе бо раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии русия мулоқот намуданд. ҳалокати 4 муҳоҷир бар асари сӯхторе дар Красноярск. дар Русия қонуни нав қабул мешавад ки ҳузури муҳоҷиронро осон мекунад. вазорати корҳои дохилии Русия гуфт боз кадом муҳоҷири меҳнатӣ метавонад депорт шавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Хатлон изҳор доштанд дар минтақа зарфиятҳои мавҷуда ба таври лозима истифода намешавад ва сатҳи пасти рушди минтақа изҳори нигаронӣ карданд. дар баробари баррасии дигар соҳот бештар ба таҳлили бахши саноати вилоят пардохт ки ба гуфти роҳбари давлат 44% маҷмӯи маҳсулоти саноати вилоятро истеҳсол ва таъминоти нерӯи барқ ташкил медиҳад изҳори нигаронӣ карданд. ба гуфтаи роҳбари давлат соли 2021 дар вилояти Хатлон 24% маҳсулоти саноати коркарди мамлакат аз ҷумла маҳсулоти саноати хӯрокворӣ ҳамагӣ 14% ва маҳсулоти саноати масолиҳи сохтмон ҳамагӣ 12% исол гардидааст ки он қонеъкунанда нест. ҳамчунин дар ин давра дар вилоят ҳамагӣ 86 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ бо 1140 ҷойи корӣ ба истифода дода шудааст ки 36 адади онро корхонаҳо ташкил медиҳанд ки ин нишондиҳанда ба талаботи саноатикунонӣ бо суръати кишвар қобили қабул хонда нашуд. дар шаҳру ноҳияҳои Вахш, Ҷайҳун, Панҷ, Шамсиддини Шоҳин, Ёвон ва Норак ба истиснои коргоҳҳо ягон корхонаи нави саноатӣ таъсис дода нашудааст, таъкид карданд президенти мамлакат. ба гуфтаи роҳбари давлат дар як соли охир дар вилоят 14 корхонаи саноатӣ барҳам хӯрда 99 корхона ё 15% аз шумораи умумии корхонаҳои саноатӣ фаъолият накардааст ки дар натиҷа беш аз 1600 нафар кормандони корхонаҳои зикршуда бекор монданд. роҳбари давлат дар идомаи суханронии худ изҳор доштанд ки бо вуҷуди супоришҳои дода шуда то ба ҳол аз вилоят ҳаҷми зиёди нахи пахта бекор карди ниҳоӣ аз ҷумла соли 2020 дар ҳаҷми 29 000 тонна ва соли 2021 дар ҳаҷми 23 000 тонна содирот шудааст. дар ҳоле ки танҳо дар вилояти Хатлон 5 корхонаи ресандагӣ бо иқтидори умумии 33 000 тонна коркарди нахи пахта вуҷуд дошта, соли 2021 ҳамагӣ 62% иқтидори онҳо истифода шудааст. дар баробари ин нуктаҳо роҳбари давлат чанд бахшҳои дигареро номбар карда гуфтанд ки чунин вазъ андешидани тадбирҳои таъхирнопазирро тақозо менамояд. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 феврали соли 2022 таҳти рақами 46 дар бораи аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Ҳамидзода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҳамидзода Бароталӣ Партов бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии федератсияи Русия Валентина Матвиенко ки ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф овард мулоқот намуданд. ҷонибҳо музокиротро дар доираи мулоқоти хоса оғоз карда дар сиғаи васеъ бо иштироки ҳайатҳо идома доданд. дар рафти мулоқот доираи васеъи масъалаҳои ҳамкории дуҷонибаю шарикии стратегии Тоҷикистону Русия ҳамчунин ҷанбаҳои мубрами вазъияти минтақавӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар рафти суҳбат оид ба ҳолат ва дурнамои робитаҳо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, фарҳангию гумнитарӣ ва ҳамкории байни минтақаҳо табодули андеша сурат гирифт. дар ин зимн ҷонибҳо аз раванди баррасии масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ва амалигардонии лоиҳаҳои дуҷониба дар соҳаи маориф изҳори қаноатмандӣ намуданд. бар асари сӯхтор дар ноҳияи Курагинский Красноярск 4 нафар ба ҳалокат расида, 3 нафар ҷароҳат бардоштанд. дар ин бора хадамоти матбуотии сарраёсати вилояти вазорати ҳолатҳои фавқулодда хабар медиҳад. тибқи иттилои манбаъ хабари сӯхтори 3 вагони чӯбӣ ки муҳоҷирон дар он мезистанд соати 00:54 дақиқа бо вақти маҳаллӣ ба онҳо расид. дар натиҷаи сӯхтор 4 шаҳрванди хориҷӣ ба ҳалокат расиданд, омадааст дар хабар. ҳамчунин гуфта мешавад ки 3 маҷрӯҳи дигар дар бемористони ноҳияи Курганская
русия бистарӣ шуданд. тибқи маълумоти муқаддамоти додситони маҷрӯҳон ва ҳалокшудагон шаҳрвандони тоҷикистон ва ӯзбекистон мебошанд. додситонӣ аз оғози тафтишот дар ин хусус хабар додааст. тахмин меравад ки сабаби сарзадани сӯхтор расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқ беэҳтиётӣ дар робита ба истифода аз оташ будааст. тибқи маълумоти муқаддамоти тафтишот фавтидагон ва маҷрӯҳшудагон кормандони ташкилоти пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди аркстоун ки ба таъмири роҳҳо машғул аст буданд. вазорати корҳои дохилии русия пешниҳод мекунад ки ҳаққи тағйири ҳадафи вуруд барои шаҳрвандони хориҷӣ бидуни хуруҷ аз кишвар дода шавад. дар ин бора сардори сарраёсати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии русия Валентина Казакова дар мусоҳиба бо ТАСС хабар додааст. ӯ қайд кард ки механизми мушобиҳ дар кишвар дар давраи пандемия аллакай мавҷуд буд. то ҳол чун қоида шаҳрванди хориҷӣ ҳуқуқ надорад ки ба ғайр аз ҳадафи эълоншудаи вуруд ба русия фаъолиятеро анҷом диҳад. ба гуфтаи Казакова дар давраи пандемия ин чора нисбати шахсоне татбиқ мешуд ки бо мақсади шахсӣ вориди русия шуда баъдан ба далели набуди имкони берун шудан дар кишвар барои кор боқӣ монданд. лоиҳаи қонун имкони якҷо кардани якчанд ҳадафи будубошро муттаҳид мекунад. илова бар ин хориҷиёне ки дар русия паноҳандагӣ ё мақоми иштирокчии барномаи давлатии кӯчоидани ҳамватанон дарёфт карданд бидуни тағйири ҳадафи будубоши худ метавонанд таҳсил ва кор кунанд. ҳамчунин ба шаҳрванди хориҷӣ новобаста аз ҳадафи будубошаш дар русия имкони сафарҳои туристӣ дода мешавад. шаҳрвандони хориҷӣ имрӯз ин корро мекунанд. мо танҳо он чизеро ки имрӯз рух дода истодааст қонунӣ мекунем, гуфт Валентина Казакова. вазорати корҳои дохилии русия тасмим гирифтааст ки доираи масъулияти маъмурии муҳоҷиронро тавсея диҳад. вайрон кардани ин қоида боиси ихроҷи муҳоҷир аз қаламрави русия мешавад. иттилоъ додааст хабаргузории ТАСС дар истинод ба дафтари матбуотии вазорати корҳои дохилии русия. ба гуфтаи ин ниҳоди давлатӣ дар оянда шаҳрвандони хориҷӣ на танҳо ба далели ҷиноятҳои муҳоҷират балки барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар ҳолати мастӣ инчунин барои ҷиноятҳои коррупсионӣ метавонанд аз русия ихроҷ шаванд. вазорати корҳои дохилии русия тарҳи мукаммали қонун дар бораи назорат бар будубоши муҳоҷирон дар ин кишварро омода кардааст. ҳамин тариқ тамоми чораҳои маъмурии маҷбуркунанда ки ҳоло амал мекунанд дар як мафҳум ихроҷ аз русия муттаҳид карда мешавад. барои татбиқи лоиҳаи қонун ба санадҳои дахлдор аз ҷумла ба кодекси маъмурӣ тағйироти иловаҳо ворид карда мешаванд. вазорати корҳои дохилӣ қайд мекунад ки ин унсурҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар кодекси нав ҳамчун ҷиноятҳои дағал дониста мешаванд. аз ҷумла ба гуфтаи вазорати корҳои дохилии русия ҷиноятҳои экстремистӣ, террористӣ, дар соҳаи муомилоти ғайриқонунии силоҳ, маводи мухаддир, инчунин суиқасд ба амнияти ҷамъиятӣ ё қонун ва фармон ҷиноятҳои дағал дониста мешаванд. акнун вазорати корҳои дохилӣ мехоҳад қонунвайронкуниҳоро дар бахши бехатарии ҳаракат дар роҳро низ ба қонун ҳамроҳ кунад. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонободии ҳар яке шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.